ҳамаш 100%. одамо довольни. ай Тоҷикистон ба Москвара чанд ҳазор сомон ай? 1100 сомон? 1100 сомонӣ. Рафт инҷай. хайна бародаро автобуси Тоҷикистон якам расаш омад. ай Душанбе меоя, ай Хуҷанд меоя, ай Қимсангер, ай Қирғантеппа меоя. Ин автобуса тамошо кунен. Инамира съёмка кардем ки шумо ҳаматон бибинен ки ягон ҷои чиш нест. Автобуси давлатӣ. Ина номерои давлати Тоҷикистон. ина ай Душанбе омад. ина ай Москва мерава. Агар ки ай Москва шуморо ба Тоҷикистон рафтантон дар кор боша, ба инами номероро набират кунен. Шуморо мегӯян ки ай гиҷо мераванд, кадом рӯз мераванд. ина ҳозир дуруни автобуса, шофёри автобус қати гап мезанем. ака мумкин абд роем бишику ҷодда. ина гап зад чӣ хелӣ омади ай Тоҷикистон? Тоҷикистон ҳеч гуфтам мара проблема набуд, шо омадем. ҳамаш 100%. одамо довольни. ай Тоҷикистон ба Москвара чанд ҳазор сомон ай? 1100 сомон? 1100 сомонӣ. рафт инҷай. одаморо ғам наметан. Ҳеч набуда. Ҳама хурсанд омадам. хай ку як автобуса дурумша съёмка кунем. ина бародарон нигоҳ кунен. ҳама монитор дора. ина ҳама чизиш бидай бо ай самолёта нағз бидай дурунаш. фақат даи дуруни самолёт носкаши ман бидай. бачаҳо бугум тон бишнавен. ина ҷура сиденёр. ина ҷои мешиштанёр. ина ҳамаш тамошо кунед. ина болои ҷои бормонӣ. ҳамашон 100%. хай ака шофёр кубо габза. ина ака як ҳафтада чанд рас меян автобусҳои шумо мераванд? Одам вобаст. Автобус проблема нест. Одам шам. ҳафташда ду бор се бор шумо метавонед ки обеспечивать кунед. Рӯз бо якта рейс омадааст. Омадааст. хай Шад мера автобус дора. ҳафташда се рейс. гуфтам бигирам одамо хичон чикам бигиран а? Ҳафтада се рейс. ина номрои шумо ака хитон чандае ки шумо дам занг бизананд? 993 Москва. Хорошо, майла. Ина ҳозир бо берини автобуса як съёмка мекунем. ина одамои мерафтагиянд. худат гиҷош меравад Тоҷикистона? Кангар мера. хай уҷа Душанбе ва Ленинобод ва кангарбозимо надост. худат гиҷо меравад? майла гап неста. ина акай шофёр май ҳама вақт дар хизмат шумо аст. ина панотон ба худо. ина автобуси ҳукуматӣ ай. ина номерои автобус. ина Душанбе. ина номерои одаме ки аямиҷа провожат мекуна одаморо. автобуса встречат мекуна. ягон чӣ шава ами одам наметавонед ки обращаться кунед. панои ҳаматон ба худо. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. Классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не